Кубио саволотонда ҷавоб диҳ. Комментариётонда. Так. 15 минут вақт дорем, баъд мерам. Дер меша барки. Ман бачаки дар бораи пул гап задагия наёфтам, агани блокт мекардам брачка. Нафаҳмидам, ат я блок мекардам. Са дига намебинидам. Купита. Майда ҷавобш мебиёяд, 5 май. баъд аз буридан Парвиз здравствуйте, Фарҳод, баъд аз буридан агар айзантон ҷудо шавен хеле случай нафаҳмидам. баъд аз буридан замак дига фикри ҷудошавиш мегзарам. ҳаракат кунен ҷудо нашавед, биёрен шаб баъд анҷа ҷудо шавед. Акай Сироҷ ҳоҷӣ салом алайкум, раҳмати калом. Шарипов салом алайкум. ҳаракат кунен, агар баъд аз буридан расшоти развод кардан боша, агар ҷудо нашавем, биёен ҳаминҷа. Ваям мақсад як тоҷики дигаам соҳиби пулу мул мешавад. кай дило Даврон не занг намезанам, барои ки мега грин карта пур кунем. Акай имрӯз як духтар муроҷиат кард ки ман дар сайти кай парс реклама дидум, сони ҳамун ширкат аз спордин баъди пур карданшон кода 500 сум ба метем гуфт. ман барои мегум ку реклама кардаги ширкатҳо кати ба ҳазур гап занен, гӯен условияшона 500 сомон гуфтаги боша, агар пур кунанд кода метаё ки ба пурраги пур мекунанд. Ку ҳамунро шумо хусрӯ рай кунеда, катиш маслиҳат кунем. бародаро раҳмати калакай Парвиз, ман загранпаспорт надорам, чӣ хел пур кунам? Загранпаспорт надошта бошӣ, загранпаспорт гир бар бе загранпаспорт мумкин нест пур кардан. Мустоста мерем. албатта ҳаракат кунен, сахранӣ кунен. Ака alright, раҳнадод пеши хода. Окей, аввалда спори грин карта наза ё охирда? Не, ин масъалаш да ягон хел вай нест, барое ки бачаҳое ки охирда спори данам буридагӣ омадагӣ, масалан Абдуллои Додарчайма, яктаи дига брачка аввалш да пур кардагӣ, ин чиз нест, хеле ҳисоб китоб надора. Ответиш моҳи май. майли акай Даврон ӯзи занг мезанам, ягон 1 соат пас меша. безану гудак регистратсия кардагиҳо паспорти тоҷикито нагирем, пуштиша бинен, агар муҷаррад боша проблема нест, агар оиладор наистагӣ боша мушкилӣ меша баъд аз буридан. ду бор пур накунен, меғалтен. Напротив? Диди, руси забон бисёр аҷаба. Да. Так. Кучаша нишон ки ман чо мекунед на кучаш. Баъзе кучаҳодан хе мусор мондагия кучашда берунда. Сад метонен партнеки бисёри кучаҳошда нест. Кай Парис чанд рӯз нафаҳмидам. ҳар сол чанд нафар мегзарад Тоҷикистон. соли гузашта охирон сол 2020 1401 одам гузашт. ДВ 2020 да. ДВ 2021 да 2323 одам гузашт ай Тоҷикистон. ҳамин солаш рози маълум нест. лекин рӯи ҳисобе ки реклама кардем, у қати блогеро мақсад давленӣ кардем ки мардум хезен пур кунен, биёен омадистан одамо. хеле одам пур мекунад ҳамин сол, худо хоҳад. айхи 160 000 тоҷико пур кардаген, 160 000 анкета. аз 198 000 буд ба фирм статистика, рақамош аниқ намедонам. 190 анкета додаги, 160 обработат кардан, 30 000 қариб гардондан, 30 000 40 000 гардондан, ҳисоби сурату хату пур кардагионтон. бисёр вақт ай рӯи сурат мегардонанд. ҳамда сурат аҳамияти.
кай париз ай данғара салом алейкум бачаҳои данғара ка саат кори чанд сум дар чанд сумӣ ҳаст ҳами диҷей якта видео дорум тамоми ҳами кӯчакати даже пиёда рафтагиму саволотонда ҷавоб додаган ҳами автобусҳои скулбас меган автобус мекашонаги дани момент коргар гирифтестай лекин барои ина хондан шумо бояд экзамени скулбаса според ки беҳад осон кардагиян спориданш коршам зурай агар ҳам такси кор кунен ҳам скулбас кор кунен соз масалан нем бародару овардай мошиша дар инҷа мондай рафтагиоз такси кор кардестай соат муайян мекуша ай дистанса расчёт гирифта мебиё соатҳои 1 ё 2 гудакоро ай мактаб мегирам мерам мақсад 2 ҷода кор кардестай фаҳмидена ҳами личкатонда принтаҷеке салом алейкум як бор дига як кас савол дод ки ҳамин ширкатҳо барои чи баъд аз пур кардан 500 сомон мегирифтиян барои код барои ҳама гуфтестам тона равен гап занен катишон договор кунен агар ки договори дутарафа кишед исломӣ даем қабулай лекин то што барои фақат танҳо код 500 сомон мегирифтай то камтар рости гап беинсофия не ки мумкин ай рафта катиш маслиҳат карда гуфтам ки бародар гӯш кун ман тида 500 сомон не ман тида мақсад 1000 сомон метиюм тамоми ҳуҷҷатҳома пеш бар лекин ҳамин тамоми ҳуҷҷатҳоя пеш мебурдаги ширкатҳоям бисёр ширкатҳоро интихоб карда выбор карда гирен ки ширкатҳои нав метавонанд хато кунанд авай ds 261 ҷода 1,1 ҷода як нуқтаи хатомони агар посольство мегардонанд тамоми пулотон месӯзанд ва алейкум личкатон ҷавоб диен илтимос бачаи сор салом алейкум як бор дига так ҷон ман худам сурат мегирам ва пур мекунам реклама кунед акаҷон ба ширкатҳое ки рекламатон кардестам ба ҳазур нашинен имрӯз пагамо як пешай гуфтивай пешай ҳамин сол барои инвалидои тоҷикистон бародарои америкаву бародарое ки реклама кардагим ман навор мебурам ман навор мекунам баъд як сотон пул манда мегзаронем ки ман коляска харам ягон инвалидода тақсим кунем 5-та 10-та барои ҳамин ба ҳазур што ман шумо реклама кардистам хурсанд нагарде якта мекобу меёбум телефон мекунам ягон сумии хайр мекунем асан чанд соата напурсем соата телефонтонда мировое время мезанем фирдавси алиф сармоя падарам як рӯз мебиёд пеши шумо як кор дорум тона бачаҳои ховалин салом бародарои тоҷик ҳаматон ба як бор дига салом ман эфира бояд кушум барое ки ним соат пас намози ҷумъа баъд аз намоз агар шава худо хоҳад бо эфир мебурам ҳаматонда як бор дига салом алейкум ягон видеои ояндада шумо чӣ мехоҳен айман фаҳмидан так ҳамон видеода нависе ки мо мақсад ҳамин саволда як навор куне спорем ман худо хоҳад рӯзи шанбе якшанбе камкортарум пур мекунам медурам як видео мекунам баъд ширкати извиза ман ҳамирӯз пост кардам шуна боз 500 анкетаи дига қабул мекардем гуфта будам ки баъд ай 15 ино дига қабул накардестан одама барое ки очератшон калонай ҳамон извизада муроҷиат кунен сеюм этажи ашанда салом алейкум сеюм этажи ашан равед боз 500 таи дига анкета қабул мекардем ҳаракат мекунанд ки 500 таро маҳкам кунанд боз эълон мекунанд ки чанд визаи дига бо метавонанд грин карта пур кунанд гап бисёр урмат саломат бошед ҳама каса як бор дига ҳамаи шуморо ман абдушӣ урмат мекунам барои бе ягон хел гапҳои лишне обод бошед салом алейкум раҳмат касе ки ҳамҷода хайр кардам